Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навор имрӯза бародаро Пайшанбозори Калхосободай нархҳои гови ҷӯшо, гови қисир, гови бағыз, нархи гилкарам, нархи аспҳо, нархи бародаро ҷаварияя, гандумая, ҷавая, инми чизома бародаро. Ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. Барои пешравии канали мо аз шумо ҳамиқа хоҳиш, як лайка биҷиқеву як комментария бимонед. Иншоалло мо баҳри шумо имта кӯшиш менем, ки беҳтарин чизҳоеро дар шумо маъқулай, ҳамон чизҳоро ба навор бигирем, пешкаш мо кунем. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Худо нигаҳбонтон боша. Курси имрӯза дар рӯи экран. Ҳатман видеоро то охир тамошо кунед, бародарои азиз. Ина бародаро, гови ҷӯшо сеюм гусалашай, 10,000 сомонӣ мегашт соҳибаш, бозорда 88 нав инаям марда кардаш надудаш дақиқа. 8 литр шир дорад. 10,000 сомониш мега. 88 додагиш не, 8 литр шир гарантиш қатӣ дора бародаро. Пистунаш. Хитон бинед пистунша. Сеюм гусалашай бародаро. Ина бародаро, гови якумзояй, 8,500 сомонӣ харидагишай. Нав 8,500 сомонӣ харидастш бародаро. Погои бегаи 6 литр шир дора мега. Якумзояй. Ғуноҷинакай гусалаш бародаро. 8,500 сомонӣ харидагишай. Ягон нархи соз мега дар бозор бо буган мефурӯшумаш. Гови ҷӯшо бародаро. 6 погои бегаи 6 литр мега дора. Ина бародаро, гови ҷӯшои сеюм гусалашай. Бақачай гусалаша? Ғанаҷинакай бародаро, 12,000 сомониш мега. Бозорда 10,500 каҳам. 10,500 каҳам додагиш нест. Шираш 4-4,5 литр дар як рӯз шир дора мега. Бозор 10,5 карда? Бозор ҳоз 10,5 каҳам бародаро, додагиш нест. 12,000 сомониш мега. Сеюм гусалаш. Ғанаҷинакай гусалаш сеюмша. 4-4,5 литр шир дар як рӯз дора бародаро. Гови ҷӯшо. Я бародаро, гусалаш гови ҷӯшо нархша 8,500 сомонӣ мега. И чандум гусалаш уша? Чорум. Чорум гусалаш ба қача ая? Омода. Омода ая, ғаноҷинакай бародаро. И бозор чанд шикар? 81. Бозорда 8100 шикар, додагиш нест. Бародаро, пиштумша бинед. И шир чанд қай дора ака? 6 литр дар як рӯз бародаро шир дорад. Гови ҷӯшо. Хоб ина. Бародаро, пиштумша бинед. Бародаро, гови ҷӯшо ин гусалаш ба қачай ака? Гусалаш ба қачай бародаро. Ира нархша чанд кай? 12,500 сомониш мега. Бо савдо мешавад. Бозор чанд шикар? Бозорда 10,500 шикар бародаро, додагиш нест. Чандум гусалаш ака? Сеюмаш дар шикам шаи, дуюмша кагия, сеюмаш шуд буд шикамаш ду моҳ шудааст, ба қаш мондагиам бародаро. Шир чанд қай дошта боша? 6-7 литр, ду ҷӯшиш. Ду ҷӯш саҳар бега бародаро, 6-7 литр саҳар бега дора шир. Ина бародаро, гови ҷӯшои гусалашай ба қачай оғнаҷи? Ба қачай? Я ҳафтаина ба қачай бародаро. Шираш рехтай. Чандаш каира? Инака 13 гутум ака, 11,5 кадест. 13,500 сомониш мега, бозорда 11,5 кан додагиш нест. Чандум гусалаш ака? Якум шай? Якум ай бародаро. Якум гусалаш. Шир чанд қай? Беғаз ай гусалаш бародаро, 6 литр шир тоза дора, гарантиш қатӣ мега. 6 та саҳар бегаҳ дора. Беғаз ай гусалаш бародаро. Ина бародаро, ғуноҷин 11,500 харидагишай. Нав 11,500 харидаш ба гузай буд. 11,5. 6-7 моҳа бағазай бародаро, 11,500. Вақтон бинед. Ғанаҷини якум зоишай ба филм? Якум гусала шо. Якум гусала шай бародаро. Нав 10 моҳа? 7 моҳа, 7 моҳа бародаро боғазай. Нав харидаш 7 моҳа боғазай. 2 моҳ баъд дига мешавад. Бародаро гови ҷӯшо ин гусалаш бақача ая? Бақачай ҳашта гуфтӣ? 8000 сомониш мега бо савдо мешавад. И бозор чанд шкар ака? 7000. Бозорда 7000 шкан. Чандум гусалаш бошад? Якум шай, якум гусалаш ай бародаро. Шир чанд қай дошта бошад? 3 литр бародаро шир дорад саҳар бега. 8000 сомониш мега бозорда 7000 шкан. Якум гусалашай бародаро. Гови ҷӯшо. Ина бародаро гови ҷӯшо 13000 сомониш мега. Не, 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 13000 сомон. Чандум гусалашай ака? Дуюм гусалашай. Нара ё мода? Нара ё мода? Наҷинак бародаро. Ҳо. Чанд шкар бозор? Бозор 11.8. Бозор 11800 шкар бародаро дудагиш нест. Шир чанд қай дошта бошад? Шир. Шир 5-6 та дорад. 5-6 литр бародаро шир дорад. Гови ҷӯшо ғанаҷинакай гусалаш ғанаҷина. Ина бародаро гови ҷӯшои гусалашай чанд гусалашай? Якум бачашай. Якум бақача ая? Ғанаҷина. Ғанаҷина бародаро якум тай. 4 литр, 5 литр шир дорад. 4-5 литр саҳар бега бародаро дорад. Ҳашташ гуфтӣ? 8.5. 8.5 ҳазор сомониш мега. И бозор чанд шкар ака? Бозор ака 76 кайс аст бозор. 76, 75. 7500, 7600 бозор кайс аст бародаро додагиш нест. Ина марҳамат. 8.5 ҳазор сомониш мега. Гови ҷӯшо. Гови ҷӯшо. Якум бачашай. Якум шай бародаро. Якум зошай. Якум зошай бо савдо мешавад. 8.5 савдо мешавад брат. Ина бародаро гови ҷӯшо ба қачаи гусалаш 13 таш гуфтӣ? 13000 сомониш мега. И чандум гусалаша? Якум гусалаша бародаро ба қача. И бозор чанд шкар? 10500 сомонӣ бозор кардагишай бародаро. 13000 сомониш мега бозорда 10.5 кард. 13000 сомонӣ 10.5 кард бозор додагиш нест. Чанд қай шир дора ака? 3.5-4 литр бародаро шир дора. Гови ҷӯшо. Ба қачаш калони зура ина бародаро. Не, не, ина бародаро ғанаҷини бағыз. Ягон бор гусала кардия ё не? Якум шай, чандаш мегӯй нархша? 9000 сомониш мега бародаро, якум зояй. Оли бағызай бародаро. Чанд моҳа бағыз боша? 6 моҳа гузашт. 7 моҳа данига кард. 6 моҳа гузаштага, қариб 7 моҳа ай бародаро. И бозор чанд шкар ягон нарх шкар? Бозорда 7900 шкан додагиш нест. Бародаро, ғанаҷини чӯчоҳо шол нави каки биромадан. Ина бародаро ғанаҷини қисир 10000 сомониш мега. Бозорда 8500 шкан додагиш нест. 10000 сомониш мега. Ғанаҷини қисир бародаро худтон бинед. Нархи наво аз бозори Кавкособод. Ина бародаро гови ҷӯшо гусалашай. Чандум гусалашай ака? Якум шай? Сеюм гусалашай. 8000 сомонӣ савдо шид бародаро. И шир чанд қай дора ака? Qancha bor aka? Шир чанд қай дора ака? Sog'ib, bunda nima qilganimiz yo'q, o'lchaganimiz yo'q. Buni necha kun bo'ldi? Ikkinchi bo'lsa buni 7. Endi nima bo'ladi? 6 litr aytyapti. 5-6 литр бародаро шир дора. 5-6 литр шир доран. 8000 сомонӣ савдо шид. Не, ман пиёдам. Гови ҷӯшо. Ин гусалаша. Ина бародаро ғуноҷинои буғыз 7,5 ҳазор сомониш мега, бозорда 6,5 шукан додагишу нест. Ан 5-6 моҳа мега буғызан. 7,5 ҳазор сомонӣ. Бозорда 6,5 надодаги шувай. Ина бародаро ишам 7,5 ҳазор мега, бозорда 6,5 шукан додагиш нест. Ишам 6-7 моҳа буғызай бародаро. Ғаноҷинои буғыз бародаро. Дар 6,5 додагишон нест. Ина бародаро ғанаҷини қисир 8,5 ҳазор сомониш мега. Бозор ай 80, ай 75. Ай 75 то 78 бозор хестаисаст, дақиқа додагиш нест гуфтаисанаш. 8,5 ҳазор сомониш мега бародаро. Ғанаҷини қисир. Ина бародаро гови ҷӯшо 11 ҳазор. Чанд гуфти ака? Чанд гирифтеш ака? 11 450 бародаро харидагишай, 12 ҳазорда додагиш. И чандум гусалаш боша? Якум гусалашай бародаро. 8 литр шир дорад. Якум семитал ба қачаи семитала мега. 11 450 сум хариданиш, дар 12 ҳазор додагиш нестан. Ина бародаро гови ҷӯшо. Фурӯши ай бугу. Бо мефурӯшандаш ина. 3,70 ина гандуми тоза. 3 сомона 70 дирам. Ин ҷава ира 3,50, 3,50 мега. Ҷавҳари ҳам камерак, ҷавҳариш ҳам камерак махсус бошад. Ин ҷавҳари чанди ака? Унам ҷавҳари ав. Аҳа. Ин ҷавҳари чанди ака? 2,90. Ҷавҳария 2,90 мега. 2,60 худиш харидаист аз бародар, 2,90 мефурӯшаш. Намагира бистида мага се се. О ҷавҳари резундагӣ чанд ака? Ҷавҳари резундагира 3 сомону 20 дирам мега бародаро. Капуса килоша 2 сомон мега. Капуси нави аҷоиботай. 2 сомон. Гилкарам се килош 10 сум ака? Се гилкарама се килоша 10 сум мегава. Капуса килоша 2 сум. Бародаро ҳар ду тойча нигаҳш кунед, 200 ҳазори ай Россия гирифтагӣ шуан. Аспи российский ҳардуш наран, ҳардуш наран, 200 ҳазор сомонӣ гирифтагӣ шуан. Иш калонтарай, у дигариш ёштарай. Худо нигаҳбон ака. Бародаро аспҳои беҳтарин ай Россия 200 ҳазор сомонӣ гирифтан шу беғаз ай раҳпулӣ.